ин нақлиётҳо пиёзро аз сари замини кишташ ба анбор меоранд, зеро соҳибкорон харидорӣ карданд. ин мавзеъ бошад анбори бобоҷон ҷамолов мебошад. он дар ноҳияи ҷабор расулов ҷойгир аст. соҳибкорон пиёзро ба ин мавзеъ оварда ба намуду навъҳо ҷудо мекунанду барои содирот ба кишварҳои хориҷа омода менамоянд. ин пиёзҳоро соҳибкор харидорӣ кардааст. мегӯяд то имрӯз наздик 60 тонна пиёзро харидорӣ карда содирот кардааст. ҳарчанд омӯзгор аст, аммо дар вақти таътил соҳибкорӣ мекунад. пиёзро аз сари замин бо арзиши 1.5 ва ё 2 сомонӣ харидорӣ мекунаду вобаста ба сифаташ ба чанд навъ ҷудо карда мефурӯшад. با حرکت خودش پولش پر نگاه کرده خرج میکند. مثلا من یک تا فورا بار کنم دیگه هم کسبا ممکن دو تا سه تا فورا واگن بار میکند. این حاضر کم بدون نیست. واگن‌های هم آماده است، فوراهای هم آماده است، همه جای کارت با ترتیب رفته است. حاضر وقت با ما ولایت سوخت خرید هستیم. یک سامان 30 درم تا یک سامان 90 درم تا 2 سامانه. اینها ما 3 سورت به جدا کرده نرخش کت میفروشیم. تقریبا ممکن 60 تن گرفته با حال و قدرت روزگارگزاری کار هستیم. ин зан коргари кироя мебошад. ҳамарӯза пиёзро ба навъҳо ҷудо мекунад ва саҳми худро барои содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба кишварҳои хориҷӣ мегузорад. мегӯяд ки барои кораш ҳамарӯза 60 сомонӣ маош мегирад ва бо ин васила зиндагиашро пеш мебарад. мо гурӯҳи занҳо ҳар мавсим ба ин анбор омада кор мекунем. вазифаамон ба навъҳо ҷудо кардани маҳсулоти пулезӣ, махсусан пиёз аст. он асосан ба 3 навъ ҷудо мешавад ва баъдан арзиши пиёзро вобаста ба сифат мегузоранду содирот мекунанд. баъди омода шудани навъи пиёзҳо онро барои содирот ба назди қатора ва ё автомашинаҳои боркаши бузургҳаҷм омода мекунанд. кормандони гумрукӣ, махсусан нозиркинологҳо бо сагҳои махсус маҳсулоти содиротӣ ва автомашинаҳоро аз назар мегузаронанд. мақсади онҳо пешгирии ҷиноятҳои гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аст. ҳамарӯза пеш аз оғоз кардани боркуни мол мо бо саги хизматӣ молҳои кишоварзӣ воситаи нақлиёти аз назар мегузорем. баъд аз назар гузаронӣ молҳои кишоварзия ба содирот иҷозат медиҳем. мақсади ин кор пешгирии ғайриқонунии интиқоли маводи нашовар мебошад. дар ҳамин ҳол аз идораи гумрукӣ ҷабор расулов хабар медиҳанд ки танҳо давоми моҳи май 29188 тонна пиёз содирот карда шудааст ки арзиши гумрукии он беш аз 2 миллион долларро ташкил медиҳад. давоми 8 рӯзи моҳи июн бошад беш аз 4000 тонна пиёз содирот шудааст ки арзиши он 45470 доллар аст. айни ҳол аз оғози моҳи май, яъне ки аз 3 май соли ҷорӣ 29188 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, аввал хусус пиёзи барвақтӣ ба хориҷи кишвар содир карда шудааст. арзиши гумрукии он зиёда аз 2,9 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. асосан давлате ки ба он пиёз содир карда мешавад Қазоқистон ва Федератсияи Россия мебошад. асосан аввали мавсим аз оғози мавсими содироти пиёз асосан аз ноҳияҳои вилояти Хатлон, Хусангир, Ҷайҳун, Шартуз ва дигар ноҳияҳо ворид карда мешавад. баъдтар охирҳои мо аз худи вилоят, яъне ки аз ҳудуди ноҳияҳои гирду атрофи ноҳияи Ҷабор Расулов, Воҷонғафуров, Истаравшан ва дигар ноҳияҳо содир карда мешавад пиёз. асосан маҳсулоти кишоварзӣ нархи пахта нақши муҳимро дорад. масалан маҳсулоти кишоварзӣ наздик 30,000 тонна маҳсулот содир карда шудааст. агар нархи пахта агар ба инобат гирифта шавад, зиёда аз 19000 тонна нархи пахта ба зиёда аз 34 миллион доллар содир карда шудааст.
давоми 5 моҳи соли равон беш аз 3121 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз минтақаи фаъолияти гумрукии Ҷаббор Расулов содирот шудааст ки арзиши гумрукии он 3 миллиону 250 ҳазору 501 долларро ташкил медиҳад. ҳанӯз содироти маҳсулоти кишоварзӣ ҷараён дорад. масалан дар як рӯз тақрибан 400-500 тонна пиёз ба кишварҳои Қазоқистон ва Федератсияи Русия содирот мешавад. барои содироти имрӯза низ тараддуд ҷараён дорад. мо дар яке аз анборҳои ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов қарор дорем ва аз инҷо маҳсулоти кишоварзӣ ба кишварҳои хориҷӣ аз ҷумлаи Федератсияи Русия ва Қазоқистон содирот мешавад ва ин вагоне ки мебинед пиёзҳои мавсимӣ бор карда мешаванд ва беш аз 60 тонн пиёз бор карда мешавад бегоҳ ба Федератсияи Русия интиқол мегардад. Зуршимов Нушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.